Салому алейкум, бародаро, хуш омадтон ба калимаи марҳамат. Лайк зентон, подписация фаромӯш накунед. Шумо ҳичи намрад, якта лайк, подписация. Бародаро, дар деҳаи Чилгирӣ дар кӯчи Навобод 5 сотих ҳавлии фурӯшӣ бо ду-дар хонаи нопурраш. Бародаро, марҳамат, тохуша тамошо кунтон, ҳамаша мефаҳмонам. Бародаро, ҳанумин дар на атрафи бери, атрафи кӯча инҷа, ҳанумин ғишти хомки задагӣ, ду-дар хона, якта ошхонашай, болоша пӯштагӣ неҳоле. Ман ин атрафи дар ин бародаро, ин ду-дар хонаи яхела, нӯчоба, ҳадушам, ин атрафи дар ин шағалашай бародаро, якта шағалашай, якта хокшай бародаро. Ана чор тарафаш пурра маҳкам. Ана марҳамат бинтон. Дар кӯчи Навобод, ҳамин газелаи ахирашай ко, ҳам кӯчаи рост боло буре ҳамунҷа. Кӯчи Навобод, кӯчи Мазор поин. Нарху навош бародаро, соҳибаш ки қити гам бизентон, қити маслиҳат мекунтон. Номерашонам экрананда ҳай, албатта. Телефон кунтон, имошонай, ватсапашонай. 5 сотих документаш ҳамаш нағз, ягон хе камбудиш не. Фақат нарху навош манка не, илтимос. Бо ин хе гапои ҳархеле назентон. Қати мусоҳиба савдо кунтон бародаро. 5 сотих ду-дар хонаи нӯчоба, якта ошхонаш, нопурра. Барои дастгириҳо якҷаҳон ташаккур. Поделиться, подписация фаромӯш накунтон бародаро.